Чанд сола ҳастӣ? 10 сола. Мо ин 10 сола ҳозир падару модарат чӣ кор мекунанд? Модарам хонашӣ аст, падарам сарҳадбон. Падарат чи? Сарҳадбон. Сарҳадбон? О, низомӣ. Бале, оянда шумо чӣ мешавед? Духтур. Барои чӣ? Барои Гиря накун, накун, гап зан. Барои чӣ? Чи? Бисёри беморӣ дора, мегӯяд. Бисёри беморӣ дора, агар табобат мекунад. Ки проблема аст? Оилатонда ки бемор аст? Худам. Чӣ касал аст? Бемории рӯда. Бемории рӯда. Духтуро чӣ, рафти духтуро бурдан? Бале. Чӣ гуфтанд, чӣ гуфтанд духтуро? Бояд дар куҷо табобат. Гиря накун. Хобомон кардӣ? Оли ма равон мекунам шуморо, ташхис мекунам, ҳамиҷо табобат мекунӣ. Гиря накун, нав бишед, нав бишед, писарам, нав бишед. Ана медонӣ, аз чӣ шудӣ? Хӯрок мехӯрӣ саҳарё? Бале. Нав мехӯрӣ хӯрок? Чӣ мехӯрӣ саҳарё? Саҳарё ҳар парҳез модарам худаш метавонад. Худаш метавонад парҳези нуроӣ. Ному насабаша навишта мегирем, кадом мактабро таҳсил мекунад. Вазира гап мезанем. Маризи меъда, вай рӯда вай дорам. Умуман беморам ташхис мекунам, табобат мекунам, манда табобати бепул. Ғолиби озмуни «Фурӯғи субҳи доноӣ» аст. Ҳаракати мега табиб мешам. Барои чӣ вай дорам? Вай на сар мешам. Хобе саҳар меша, нағз меша. Вақте ки саҳарро вай кардӣ, китоб ҳам хондӣ, кӯшиш кун, ки баъзе чизҳои парҳезӣ истеъмол кун, тез тез, кам кам, тез тез. Ман ҳозир духтуро меорам ва ташхис мекунам, баъд маслиҳат медиҳам падару модар, худат ки чӣ кор кардан. Асан, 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 асан.